салом дӯстон, дар рӯзҳои фифа бо иштироки тимҳои мунтахаб як қатор бозиҳо баргузор шуданд. Дар Аврупо масъалаи рохат ба мусобиқаи бонуфстарини қора ҳаллу фасл гардид. Имшаб ду бозие буд ки интригаи он метавонист бо драма анҷом ёбад. Рақобат тимҳои Словения, Қазоқистон ва Украинаву Италия ба ҳаёту мамот баробар буд. Агар мунтахабҳои нисбатан заиф, яъне Қазоқистон ва Украина дар бозиҳои худ ғалаба мекарданд, қазоқон бори аввал дар таърих ба евро рохат меёфтанд. Украина метавонист бори дигар Италияро аз мусобиқаи калон маҳрум созад, аммо ҳамааш барои славянҳоу макаронхӯрҳо бо хубӣ анҷом ёфт. Қазоқистон дар сафар бо ҳисоби 2-1 мағлуб шуд ва дар охирин қадам боз истод. Украина бошад бо Италия мусовӣ кард ва аз ҳаққи рохат маҳрум гардиданд. Мегузорем акнун ба хабарҳои дигар бо шаҳри пурратар. Лайки қиматбои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, футболи мунтахабҳои ин ҳафта низ идома меёбанд. Баъди мағлубияти сенсатсионӣ дар Амрикои Ҷанубӣ барои рохат ёфтан ба ҷоми ҷаҳон 2026 аз Колумбия ва Уругвай, ду гиганти футболи ҷаҳонӣ Бразилия ва Аргентина бо ҳам вомехӯранд. Оё пентакампионҳо метавонанд чемпионҳои ҷаҳонро мағлуб созанд ё ин ки бразилиҳо сеюм бозиро пайҳам бой медиҳанд? Тамошои рақобатро бо 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Тимо Вернер метавонад Бундеслигаро ба чемпионати Испания иваз кунад. Айни замон масъалаи трансфери ӯ дар равзанаи трансферӣ ба сафи Реал Мадрид бардошта шудааст. Ин ҳолат пас аз он рух дод ки амалагари Реал Мадрид Винисиус Жуниор осеб бардошт. Ӯ дар бозии мунтахаби Бразилия бар зидди Колумбия осеб бардошт. Тибқи маълумотҳо футболбози ҷаҳон 2.5 то 3 моҳ ба мадридиҳо кӯмак расонида наметавонад. Барои ҳаминам дастаи пойтахти Испания бояд ба ҳамлагарони нав таваҷҷӯҳ карда, барои ҷалби онҳо кӯшиш намояд. Яке аз номзадони асосии Тимо Вернер аст. Акнун биёед тасаввур кунем ки ин футболбоз дар Реал Мадрид комёб шуда метавонад ё ин ки на. Футболбозе ки як замон кӯшиши рафтан ба дастаи топро карда буд. Дар Челси ӯ фаромӯш кард ки голро ба дарвозаи чоркунҷа мезанад, на ин ки бо тӯб паррандаҳои гирди варзишгоҳро мезанад. Дар шаҳри Лондон ин футболбоз ба мем ва хандаву ҳазл табдил ёфт. Пас аз нокомиҳои паёпай ӯ боз ба Бундеслига баргашт. Дар мавсими ҷорӣ дар ҳайати Лейпциг ин футболбоз дар 8 бозӣ 2 гол задааст. Бо сабаби осебҳо дар рафти мавсим Тимо натиҷаи хубро ҳам нишон надодааст. Новобаста ба нокомии Вернер дар Челси, Реал метавонад бо ин футболбоз кори хуб кунад. Дар Реал бозингарони миёна метавонанд худро хуб нишон бидиҳанд. Мисол Хоселу бозиаш бад нест. Лукас Васкес давоми чандин сол дар як сатҳи муайян бозӣ мекунад. Вернер ҳам агар ба ҳисси бозингари миёна қабул карда шавад, метавонад дар Реал муваффақ гардад. Вале мухлисон агар Тиморо як ҳамлагари кордону корчалон шуморанд, пас Вернер шояд онҳоро ғамгин кунад. Аммо фаромӯш набояд кард ки ин қарори маҷбурии мадридиё аст. Барои рафъи мушкилӣ мавқеи Винисиус, Вернер ба Мадрид меояд. Пас аз саломату соқ шудани ҳамлагари бразилӣ, Тимо Вернер сараввал ба курсиҳои эҳтиётӣ ва пасон ба Лейпциг бармегардад. Аммо ин куллан масъалаву мавзӯи дигар аст. Ба ҳар сурат, Вернер бо тамоми иззату эҳтиром ӯ мавқеи Виниро пурра гирифта наметавонад. Барселона ивазкунандаи Гавиро дар Премьер-лигаи Англия пайдо кард. Тавре медонем, нимҳиматгари ҷаҳони каталониҳо дар тими мунтахаби Испания дар рақобат бо Гурҷистон осеби ҷиддӣ бардошта, то охири мавсим дигар ба Барса кӯмак карда наметавонад. Нилнориҳо ба ҷои ӯ Ҷованни Ло Челсоро аз дастаи Тоттенхем даъват кардани ҳастанд. Ин бори якум нест ки каталониҳо кӯшиши ҷалби Ло Челсоро мекунанд. Тобистони гузаштаам талоши овардани ин бозингар дида мешуд ва аммо омадани Жоао Феликс каталониҳоро маҷбур кард ки ақиб зананд. Бо осеб доштани Гави гап-гапи трансфери Ло Челсо боз баланд мешавад. Ло Челсо айни замон дар дастаи Тоттенхем ҳунарнамоӣ мекунад. Аз оғози мавсим ӯ бо сабаби осеб дар бозиҳо ширкат намекард, вале пас аз барқарор кардани саломатиам ин футболбоз ҷои худро дар дастаи шаҳри Лондон пайдо накардааст. Бозингари аргентинӣ дар мавсими ҷорӣ амагӣ 38 дақиқа дар майдон буд. бозии ӯ ба хави писанд аст. Ло Челсо ба Тоттенхем лозим набошад, пас лондониҳо бояд ӯро ба Каталония ҷавоб диҳанд. Дар Барселона ӯ айни замон лозим аст. бо сабаби вақти кам бозии Ло Челсо майдонҳои бузургро фаромӯш кардааст. Барселона бояд ба ӯ ин эҳсосотро баргардонад. мушкили ягона дар ин масъала тарафи молиявӣ мебошад. агар Тоттенхем маблағи калон талаб кунад, каталониҳо дар пардохт кардани он ба душворӣ рӯбарӯ мегарданд.
дарвозабони испанӣ Давид де Геа айни замон бекор аст. Пас аз он ки дастаи Манчестер Юнайтед бо ин дарвозабон шартномаи нав имзо накард ва ӯро аз даста ҷавоб дод, ӯ бе даста ёнбош зада шиштааст. Аммо ин бекорӣ ӯ дер давом нахоҳад кард. Дастаи Интер Майами мехоҳад ин бозингарро ба он тарафи уқёнус барад. Қаблан аз Арабистони Саудӣ дастои зиёд кӯшиши ҷалби де Геаро мекарданд ва пули калон ба ӯ пешниҳод шуда буд. Ин футболбоз ва завҷаи ӯ пешниҳодҳоро рад карданд. Онҳо ҳавасманд нестанд ки ба биёбони араб раванд, бигзор уштурҳои арабҳоро Роналдову дигарон ҳай кунанд. Пас аз ҳамаи ин сару садо таваҷҷӯҳи Интер Майами ба де Геа ба маротиб афзуд. Аслан амрикоиҳо тобистон ҳам кӯшиши овардани футболбози испаниро карда буданд, аммо ӯ пешниҳоди дастаҳои дигарро интизор буд. Ягон дастаи аврупоӣ де Геаро ба сафи худ нахонд. Сабаби асосиро дар маоши калони ин футболбоз мегуфтанд. Бекхем хеле наздик аст ки де Геаро ба Амрико барад. Бозингари номдор дар замони беклубиашам бекор нанишаста барои аз даст наводани формаи худ кӯшиши зиёд карда истодааст. Тоттенхем Беллингемро ба сафи худ ҷалб мекунад. Дастае ки айни замон дар он Беллингем бозӣ мекунад ба фурӯхтани ин футболбоз розӣ мебошад. Мухлисони Реал ором шавед. Беллингеми шумо ягон ҷо намеравад. Ғайр аз Ҷуд боз ҷоб ҳам ҳаст. Ҷуд Беллингем ва Ҷо Беллингем акаву додар мебошанд. Ҷо ба айни замон дар дастаи Сандерленд бозӣ мекунад. ӯ 18 сол дорад ва яке аз чеҳраҳои умедбахши футболи Англия ба ҳисоб меравад. Дастаи Тоттенхем трансфери ӯро омода мекунад. Лондониҳо зиёд интизор намешаванд. Онҳо дар фасли зимистонаи трансферӣ ин масъаларо ҳал мекунанд. Дар боло аллакай гуфтем ки Тоттенхем метавонад Ло Челсиро ҳам ба Барселона бидиҳад. Аз ин рӯ нимҳимоятгар барои даста лозим аст. Бигзор Ҷо Беллингем хеле ҷавон бошад, вале лондониҳо метавонанд ӯро дуруст истифода карда ба як чеҳраи меҳвар мубаддал гардонанд. Намуди зоҳириашам ба Беллингеми калонӣ монанд аст. Бигзор бозӣ ва маҳорати Ҷоб ҳам мисли Ҷуд бошад. Фалсафаи бозии Пастегаглу чунин аст ки аз хати нимҳимоя вобастагии калон дорад. ба ҳамин тамом бор дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.